бале ба ман имконият диҳед, фарқ надорад дар куҷо, ман дар UFC ҷангидан мехоҳам. ва чӣ гуне ки ту мегӯӣ мо ҳамаашро мефаҳмем. ором шав, бале мо ҳамаашро мефаҳмем. ма ба инҷо барои ҷангидан омадагиам. шояд ки ӯ мебарояд ва ба монанди кенгуру давр мезанад. дӯстон, дар замони ҳозира мо ҳамаи хариҷотҳои худро бо тариқи корти бонкӣ ба анҷом мерасонем ва барои ин бояд бонки ба боварӣ интихоб кунем. ман ба шумо Т-банкро тавсия медиҳам, ки беҳтарин бонк дар Русия аст ва бисёр тарафҳои хуб дорад, ки ҳозир ба шумо мегӯям. бо корти дебитии Black аз Т-банк интиқоли ройгон ба Тоҷикистон ва дигар кишварҳо дастрасанд. худи ҳозир ин кортро аз ссилкаи дар описание буда дархост кунед, то истифодаи интиқолро бе комиссия оғоз кунед ва лимити афзудаи интиқол то 100 000 рублро дар як моҳ ба даст оред. барои ин лозим нест ки шумо шаҳрвандии Русия ё сабти ном дошта бошед. танҳо дархост гузоред ва кортро бе пул ба куҷое ки шумо хоҳед оварда дар дастатон медиҳанд. пулро метавонед тавассути номери телефон дар барномаи бонк интиқол диҳед. дар барнома шумо дарҳол хоҳед дид ки гиранда чӣ қадар маблағро бо пули миллӣ бе комиссия пинҳонӣ мегирад. гиранда бошад метавонад пулро дарҳол истифода барад. ба ӯ лозим нест ки ба бонк равад ва дар навбат истад. илова бар ин, ҳангоми дархости ин корт шумо метавонед дар хариди худ бо баргаштан як қисми маблағи барои он харҷшуда сарфаҷӯӣ кунед. танҳо 4 категория хароҷотро ки ба шумо дар барнома лозим аст интихоб кунед. баъд аз ин категорияҳо харид кунед ва пули онро бо корт пардохт кунед ва дар охири моҳ то 15% маблағи сарфшуда ба корти шумо баргардонида мешавад. пул бо рубл меояд ва шумо метавонед онро ба чизи дигар сарф кунед. ва акнун дӯстон, ин корти бонкиро метавонед бо манзараҳои табиат тарҳрезӣ кард, то ки ёдоварӣ аз ватан ҳамеша бо шумо бошад. ба ссилкаи дар зери навор буда дароед, корти дебитии Black аз Т-банкро дархост кунед ва бе комиссия ба оила ва наздикони худ интиқол диҳед. салом Абу-Даби, ташаккур ки омадед. ки якум савол дорад. савол ба чемпион Илия Топурия. ту дар пресс-конференсия камарбанди волкро гирифтӣ ва баъд ин корро дар октагон кардӣ. гӯй ки ҳозир вақте ки ту чемпионӣ ва ин камарбандро ҳимоя мекунӣ, ягон тағйирот ҳис карда истодаӣ? ҳамаи кор ҳамон гуна мешавад. ман ӯро дар якум раунд ба хоб равон мекунам. фарқият дар он аст ки волкро ман дар дуюм раунд ба хоб равон кардам. аммо ин дафъа ҳамаи кор дигар гуна мешавад. ман ин корро дар якум раунд мекунам. ва савол ба Макс. дирӯз Илия гуфт ки шармандагӣ аст ки одамон туро беҳтарин боксёри UFC мешуморанд. ба фикри ту, ӯ баъди ин муҳориба оиди бокси ту чӣ мегӯяд? мо ин чизро рӯзи шанбе мефаҳмем. 2 рӯзи дигар мондааст. савол ба Роберт Уитакер. ту бо беҳтарин гӯштингирҳои ин вазн ҷангидагӣ. бо чунин ҷангварон ба монанди Йоэл Ромеро, Дерек Брансон, Жакаре Соус. ҳамзад гуфт ки ӯ беҳтарин гӯштингир дар UFC аст ва барои ман шавқовар аст ки аз дигар рақибон дида ту ӯро чӣ гуна баҳо медиҳӣ. медонӣ, шояд ки ҳамин гуна аст, аммо гап дар он аст ки ин гӯштин нест. ман максималӣ кӯшиш мекунам ки бо ӯ гӯштин нагирам. кӯшиш мекунам ки тарафҳои сахти худро ба кор дарорам. рости гап ман шунидам ки ӯ гӯштини хуб дорад. ҳама оиди ин чиз гап мезананд. барои ҳамин ба ман нишон деҳ гӯштини худро. ман тайёрам, ман ин чизро мехоҳам. дар медиа конференсия ту гуфтӣ ки барои ҷанг тамоми 25 дақиқа омодаӣ ки аз аввал то охир ҷангӣ. ва фикри ту ин муҳориба то қарори доварон меравад ё ин ки ту ӯро фавран шикаст дода метавонӣ? ман кӯшиш мекунам. ман 25 дақиқа бо ӯ дорам, ӯ 25 дақиқа бо ман дорад ва ман 100% кор мекунам. ҳамаи қувваи худро мемонам. ҳамин гуна савол ба Ҳамзат. ҳамзат, Роберт гуфт ки омода аст ки бо ту тамоми 25 дақиқа ҷангад. ӯ гуфт ки омода аст ки бо ту то охир ҷангад. Роберт гуфт ки барои ҷанги вазнин 25 дақиқа омода аст. ба фикри ту муҳориба то қарори доварон меравад ё не? ман боварӣ надорам ки ба мо 25 дақиқа дар кор мешавад. ман дар ин ҷо барои финиш омадагиам. ман ба ин ҷо барои ҷангидан омадагиам. шояд ки ӯ мебарояд ва ба монанди кенгуру давр мезанад, аммо ман дар ин ҷо барои ҷангидан омадам. ман аз аввал то ба охир имконияти ӯро ба хоб равон карданро мекобам. ана ман чӣ кор мекунам? савол ба Магомед Анкалаев. ту гуфтӣ ки Ракич аз ҳама рақиби вазнин дар карьераи туст ва барои ман шавқовар аст ки ӯ чӣ дорад ки рақибони пештараи ту надоштанд, чунки ту муддати дароз шуд ки шикаст хӯрдагӣ нестӣ. мо медонем ки Ракич ҷангвари хуб аст. ман фикр мекунам ки UFC ӯро зидди ман монданд то ин ки чемпионро ҳифз кунанд. фикр мекунам ки мо ӯро шикаст медиҳем. тамом. UFC ба ту гуфтанд ки бояд баромади хуб нишон диҳӣ то ин ки барои камарбанд ҷангӣ. ба фикри ту ин муҳориба чӣ гуна мегузарад?
рӯзи шанбе мо ба шумо ҷанги зебо ва дурахшон нишон медиҳем. ба мо ин чиз сахт дар кор аст то ин ки ба пеш равем. аз сабабе ки ракиш дар пеши роҳи ман аст ман бояд ки ӯро шиканам. савол ба шара булед. дирӯз Армен гуфт ки ҳамаи тарафҳои сусти туро медонад ва омода аст ки ин чизро истифода барад. ту интизор ҳастӣ ки ӯ бо ту гӯштин мегирад. аниқ ӯ бо ман гӯштин мегирад. савол дар он аст ки кай ӯ ин корро мекунад, дар аввал ё ин ки дар давоми ҷанг. Илия, ту гуфтӣ ки аввалин шахсе мешавӣ ки Максро ба накавд равон мекунӣ. Чунин ҷангорон ба монанди Конор Макгрегор, Дастин Порие ва Волк ӯро ба накавд равон карда натавонистанд. Барои чӣ ту боварӣ дорӣ ки ӯро ба хоб равон карда метавонӣ? ягон тай аз онҳо зарбаи вазнин ба монанди ман надоштанд. ягон тай аз онҳо малакаҳо ба монанди ман надоштанд. бачаҳо, гӯш кунед. ман ҳамин чизҳоро пеш аз ҷанг бо Волк гуфтум. шумо ҳамаатон маро танқид кардед. лекин фикрҳои шумо баъди ҷанги рӯзи шанбе тағйир меёбад. худатон мебинед бачаҳо. ман аввалин шахсе мешавам ки ӯро ба хоб равон мекунам. саволи ман ба Эл Матадор Илия Топурия. Илия, прогнози ту дар ин ҷанг чӣ гуна аст? Кай ва чӣ гуна ту ғолиб мешавӣ? ман ӯро дар якум раунд ба накавд равон мекунам. аз якум сония ман ба ӯ фишори ҷиддӣ мекунам. ба ӯ ҳамла мекунам ва дар якум раунд ӯро ба накавд равон мекунам. ӯ гуфт ки ман дигаронро нусхабардорӣ мекунам, лекин худи ӯ ба ман монанд будан мехоҳад. ба монанди ман чемпион будан мехоҳад. ӯ беҳтарин дар ҷаҳон ба монанди ман будан мехоҳад. ӯ беҳтарин дар ҷаҳон будан мехоҳад ва ӯ дар ҷои ман будан мехоҳад. Макс, Илия аз ту дида малакаҳои зиёд дорад. ӯ зарбаҳои вазнин дорад. оё ту боварӣ дорӣ ки зидди ӯ шанси ғолиб шудан дорӣ? ман дар ин ҷо наменишастам агар ки боварӣ намедоштам бародар. ва мо рӯзи шанбе ҳамаашро мефаҳмем. барои ҳамин тамошо кун. фаромӯш накун ки чӣ гуфтӣ ва ҷангро тамошо кун. савол ба Макс. Топурия чанд маротиба гуфт ки дар оғози ҷанг ба ту визов медиҳад ки дар марказ зарбазанӣ кунӣ. ту дар чунин ҳолат чӣ кор мекунӣ? ё ба фикри ту ин бозии рӯҳонӣ аст? гӯш кун, ман фикр мекунам ки ӯ чунин лаҳзаҳоро сазовор нест. ӯ бо Ҷош Эмед ин корро кард, аммо дар натиҷа текдаун гузаронид ва дар замин ӯро идора кард. ин гуна лаҳзаҳоро бояд сазовор шавӣ. бародар, мо одамони калонем. ман суханҳои худро то охир гап занам. ором шав, мон ки ман гап занам. ман аз ту намепурсам ки ман арзандаем ё не. ман ба ту визов медиҳам ва ту чӣ коре ки хоҳӣ кун. агар ки хоҳӣ мо даст дода дар марказ меҷангем. агар ки не пас гурез, ман дар ҳама ҳолат туро меқабам. ман туро меқабам ва саратро аз танат ҷудо мекунам. бовар кун, ту баъди хоби чуқур мехезӣ. танҳо 2 рӯзи дигар мон. ва чӣ гуне ки ту мегӯӣ мо ҳамаашро мефаҳмем. ором шав. бале, мо ҳамаашро мефаҳмем. ҳамаашро мефаҳмем. хуб, майла, ҷавоб де. ассалому алайкум Абу-Даби, UFC, хуш омадед. ман ҷангвари бебохти сатҳи баланд аз Тоҷикистон, Наботов Доробшо. рекорди ман 9-0. Дана, ман савол надорам. ман ба ин ҷо барои ҷангидан дар муддати кӯтоҳ омадам. ман ягон вақт менеҷер надоштам. ман ҳамаи корро худам кардагиам. илтимос, Дана, ба ман имконият де. ман дар UFC ҷангидан мехоҳам. ба ман имконият диҳед. ман ҷангидан ва худро нишон додан мехоҳам. ман ҷангидан мехоҳам. рекорди ту чанд аст? 9-0. 9-0. ту чанд солаӣ? 25 сола. 25 сола? бале, 25 сола. 25 сола? дар кадом вазн меҷангӣ? вазни сабук? чаро ту дар Contender Series набудӣ? чанд рӯз пеш гузашт. ту дар куҷо будӣ? бале, ба ман имконият диҳед. фарқ надорад дар куҷо. ман дар UFC ҷангидан мехоҳам.